Ғарибӣ дай бародар проблема дорад, мақсад фаҳмидаш мешавад сад. Ягон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ барои мухлисо? Ҳама касаш дард кунед, финал даем. Ҷокера. Ҷокера. Ҳамаш фаворитан. Уҳамера ки ту дорӣ, марам дор мешидам дил бароям ё таҷо қабул кардам. Мақсад чизои хуб мекунам, медад мекунам, омада иҷа барои шумо ҳама интервю. Батлане ту айман боши хафа барои бародар нафаҳмиди ту автофаҳмиди. Молчание знак согласия мегам, барои чӣ хаф? Беҳтарин тавсия чӣ тавсия метавонам? Нашида ба хоби нараздам чӣ тавсия, просто ҳамин ҷиддӣ даридам. Мақсад ки батлерои ваҳдат ҳам хел мегам, мо буай надорем, баъд майда майда мечикамиша. Мешава ё ки мақсад созай? 80%. Ту туф ку, метавонӣ аз замин бардорӣ туфта? Каша, чо танадома? Деса сахта накунӣ муфта. Бобургӣ мешава, 20 мистраи охиронаш момагӣ. Салом алейкум. Салом алейкум, ака. Хита муаррифӣ абурга. Раймин Рэп Старс. Имрӯз соперник да батл? Скарфейс. Омадагӣ нест ба фирма, дар ғарибӣ. Ғарибӣ дай бародар проблема дорад, мақсад фаҳмидаш мешавад сад. Ба дили пар гуфтам бетонӣ ки мегзарӣ? Не, соперник нест, ҳеҷ хел. Ва ил баромадод аз дигар баромадод фарқ мекунад? Не, оли то мақсад созай ба фикрам, баъд далчи болчи да, барое ки вақте ки дуюм рӯзи батл буд, Скарфейс гуфт ки манам ём. Чӣ хеле вақте медони соперник намя далчи мерай, серьёзно болои текстҳо, болои гапҳо кор намекунӣ. Беҳтарин. Ва ӯ батли пеш шаҳид беҳад зур буд. Ва ба ту чӣ гуфтани муваффақият? Ма дар назари ма лично ту фаворити, тура исписка фаворитҳо хат задагиан не, дар назари ма ту фаворити. Удачи, боши чемпион, удачи, хита эҳтиёт ки барори кор. Салому алейкум. Алейкум салом. Ма кутрам мешносам, як бор яхта муаррифӣ ки барои одамое ки намешносанд. Ака Беник. Чемпиони лига батли Питер. Ва имрӯз кира дастгирӣ омадай? Имрӯз, короче, бисёре бародаро батл доранд, якам ҳамаша муваффақият, ҳамаша муборик хонум. Мақсад Шор ҳастай, Лев ҳастай, бо бисёр бародаро батл доранд. Мақсад батлои ба қувват ки омадагем. Ва та дар якчорфинали уже хати Деми, гуфтам метавонӣ ки Деми мепара? Мақсад намедонам, ваям созай. Иштирак ман тайёрӣ надидам. Мақсад ми шумо намхелен тайёрӣ надем мегем ва дум намедонем, як коре мекунем ки ман азам намед бансара кор барои. Беҳтарин. Ба шумо муваффақият орзумандем, ки яке батлои девонаро ташкил мекунем ва оянда қатъи ба қувват ба қувватҳо меҷангем. Худованд нигаҳбонтон. Ягон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ барои мухлисо? Ҳама касаш дард кунед, финал даем. Салом алейкум. Алейкум салом. Хита муаррифӣ кун. Лео. Имрӯз батл дорем? Соперникат кия дар батл? Шора. Ба дили пир гуфтам метавонӣ ки мезаниш? Ва имрӯз ай ту чӣ аждат кунем? Обновление. Обновление. Ва гуфтам метавонӣ ки ин батл ай батли дигарида зуртарак мешавад? Мақсад ки версус сахта ё ки VPN? Хулоса ки ака ҳардуш нормалия. 50 да 50 ай. Ва ту кира фаворит мебинӣ дар ҳамин батл, дар ҳамин лига ҳамин сол? Ҳамин иштирокчии ҳамин рӯзада? Не, ҳамин в общем дар ҳамин батл лигада. Ҷокера. Ҷокера. Ҳамаш фаворитан, ака, ҳамаш талантан. Ва ту гуфтам метавонӣ ман маша мезанам? Ту? Ака, худо медонам. Ака, ман мебурам, ҷои чи нест, ая? Ба ту муваффақият. Ба ту муваффақият, иншоалло орзумандем ки ба қуллои баланд мерасӣ. Барои мебурам. Ягон соперник соз бия. Салому алейкум. Мо ку хайтра мешносем, не ки як бор яхта муаррифӣ кар. Меламан ай группаи Платинум, қати Платинуми? Беҳтарин. Ва агар кадоме ки намешиносад, ин додари Сиван ай ва трекҳои попса дора ба монанди Сиван. Ва имрӯз дар батл трек деса, имрӯз кира дастгирӣ омадай? Имрӯз, конечно, яке ай намояндаҳои гурӯҳамон Сураж батл дорад. Фаворит, фаворити ҳам чемпионат бигирем. Ҳамҷа дастгирӣ. Ҳозир Сураж дар платинум ай? Аввал дар СТ буд, чӣ буд? СТ да. Биромад ҳозир. Беҳтарин. Ва ту ай тайёриҳои Сураж ягон чи хабардор ҳастӣ, медонӣ ки мебара? Беҳтарин. Ва ба шумо муваффақият орзумандем, ки ба қуллаи баланд мерасад. Шумо ҳам яке ай ситораҳои санъати реп тоҷик мешавем ба қарибӣ. Худованд нигаҳбон. Дастгирӣ кунем, подписаться кунем, комментарий кунем. Мақсад чизои хуб мекунам, миллат мекунам, омада иҷо барои шумо ай ҳама интервю гирифта. Боқӣ саломат бошед. Худованд нигаҳбон, раҳмат. Салом, Веро. Имрӯз батл дорӣ? Сураҷ соперник имрӯз батл кияй? Ба дили пир гуфтам метавонӣ, ки мезаниш? Молчание знак согласия мегам, барои чӣ хаб? Беҳтарин. Ва ай ту ягон шоу, ягон идеяҳои мощный, ягон чизои нав интизор шудем дар батл? Тайёриҳо чӣ хелай? Сураҷ метавона як бор дига доказать кунад, ки ман чемпионам? Соперник та чӣ гуфтам метавонӣ? Сахтай, систай, чиай? Соперникам нормал, як просто пири бад шида, мақсад ҳами гои пира любой вақт мекишам, фамилиё шава мемонам, ки дальше пир шава. Беҳтарин. Ба ту муваффақият. Ман трака фаворито медонам, орзумандам, ки чемпион мешавӣ. Худованд нигаҳбонад. Салому алайкум. Ва алайкум. Худта муаррифӣ кун. Ҷокер. Имрӯз батл дорӣ? Соперник? Аббас. Ба дили пир гуфтам метавонӣ, ки мезаниш? Не. Ӯ дафъаам задӣ, боварӣ надорам, ки соперник задӣ. Ҳамам гурум да чӣ гап шава. Мақсад ки батлерои Ваҳдат хел мегам, мо боварӣ надорем, баъд майда майда мечикамеша. Мақсад ки ҳозир тура VPN сахта ё ки дар болои бит? VPN сахта. VPN сахта рака? Кайчи версус ё VPN сани? VPN сахта. Мақсад ки ман ҳар ҷа будам, ҳар ҷа қабул кардам. Ништяк. Ман медонам, ки тура версусам соза, ушам соза. Ва ба соперника чӣ гуфтанӣ? Ранги батл дар вагна шоу мешавад? Нормально мешавад. Нормально. Ба ту муваффақият орзумандам, ки чемпион мешавӣ. Раунд. Салом алайкум. Худта муаррифӣ кун. Аббас. Имрӯз соперника дар батл кияй? Ҷокери Ваҳдатӣ. Ба дили пир гуфтам метавонӣ, ки мезаниш? Хай, мебинем ӯзи. Чӣ тайёриҳо, чӣ интизор шаванд ай ту дар батл? Ай тайёриҳо мешавад. Мешавад ё ки мақсад созай? 80%. 80%. Ту гуфтам метавонӣ, ки версус сахта ё ҷо ки дар минус сахт кардагӣ? Версус ҳама вақта бори стаи, хай минус хати ду каф. Беҳтарин. Значит, то ҳозир гуфтам метавонӣ, ки вероятности бридани ту дар иҷа 50 да 50 ай? Хай, шояд. 30 да 20. 30 да 20. Мешавад. Ба ту муваффақият орзумандем, бигзор ба қуллаҳои баланд расӣ ва имсол чемпион ту бишавӣ. Гап нест. Удачи. Салому алайкум. Худтая муаррифӣ кун. Да и батл соперникат кияй? Гросс? Гроссмейстер. Ба дили пир гуфтам метавонӣ, ки мезаниш? Ба дили пир мегум, ки бо бой метӣ. Бой метӣ? Ӯ дафъаам гуфтӣ бой метим, сагара соперник зади, киштӣ ку. Мешавад. Ҳаму версуси дам хеле версуси бобогӣ мешавад? Версус ака бобогӣ мешавад, 20 мистраи охиронаш момагӣ галонӣ мешавад. Беҳтарин. Ва ба ту муваффақият орзумандем, бигзор яке чемпионо бошад ва ҳамхели види батли комедӣ ба Тоҷикистона дар кора ва ту метавонӣ ҳамчиза карда. Ба ту муваффақият. Кира дастгирӣ омада имрӯз? Ҷокере ке Нозимира Ҳотай меҳрубон. Беҳтарин. Ба шумо муваффақият орзумандам. Худо нигаҳбонтон бошад. Батл Лен Насер. Яке аз батлҳои бақуввате, ки намунавӣ нишон додагиа дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва за пределами Республика Таҷикистон. Ануш? Короче, оз ёдам мебарад барои мо бачаҳое ки дар ғарибианд. Раҳимҷони Шодӣ, Алиҷон, Фирдавс, Фаррухи Додаром, ҳама каса зинда бошед. Давай мерем батл. Аввалан салом алейкум ба тамошобино, ба ҳама наро, салом бародаро, салом доваро, салом хоҳаро, салом бародарои ғарибум, салом бародарое ки ҳастем дар ғарибӣ. Ман имрӯз ира шарманда мекунам, ира мекунам ғариб тбӣ. Мо камае ки мо метавонем ба теъдоди камам як дастгирии хуба нишон диҳем. Кӯя рафтем як овози баланд. Ман ҳамеша бо ҷавоби 100 нафара метавонам хеле. Гӯш кардем якум раунди РВ Прошова ва мегзарем ба қисми якум раунди Лео Ягос. Салом алейкум ҳама. Гӯш кун, ин мара чӣ мегӯяд? МС Шлёвка. Худи чӣ? МС Арчатакома ки? Мерем батл. Салом акай Шикорчӣ, салом акай Лен, салом акай Фира Растома. Ирӯз батл омадам миёна сахт бастума. Мозги сара ба қувват карда омадам зидди шлапано. Ба гапои тези ман вайрон мешавад клапано. Дар репи тоҷикӣ дигар намедонам чӣ бугум, инам хеле қишора. Афти номи группара би РВ ридагӣ вайрон прошора. Уғамера ки ту дорӣ, марам дор мешидам дил. Бароям ё таҷо қабул кардам дар дил. Чӣ гуфтанем ки ин мусро нави пир шидагиане ки имзо намекашам, ҳамин коршон ақаллан пешакӣ курси кунам. Инам я дар ҷои кор мондагӣ не ки дар кор нест. Бихоб мака, бихоб мита. Ва чӣ? Версо накунам, мита мехонеша. Акай фира гуфтанем ки 2017 сол дар экран нависагӣ буд, баб дурам ҷо ответе майна. Короче, гуфтанира будам не ки Ай, зарб найзон. Гуфтанира будам не ки ахли хлодама гӯй намешавад. Мара холус ки дар раҳ дида буд, пеша ҳамин батл ягон 10 рӯз пеш будам қабл гуфт мақсад ту додари сус ва мо чӣ мешавад додар айра ус кунем. Гуфт ака тайёритонро бинед, мақсад ҷа батлай хафа нашавам. Агар хафарам шавам Лен Мастер. Саломат бошед. Як бори дигар бо ҳам видео дам бигум батлери ҳастае ки дами хайпа ҳеҷ вақт сир кардӣ набуд ва нестай, ба ҳамин хотир уважение дар байни мужико дорад. Саломат бошед. Ба ҳар се довар миннатдории хидмат сидқан мерасонам ва ба операторо, ба командаи Топ ТВ барои дастгириётон ва миннатдории хидмат ва сарпарасти барномаи ширкати ватании Формула 55 барои дастгирии лоиҳаи Лига Батл мерасонам. Ва якум сар мекунад Ҷокер. Э беномус, айба намедонӣ дар бораи арусе ки рафт ҳамин Тоҷикистонда озод бигардем мемонем. Духтакам ёфтӣ бирадим я тай дига шабута. Агар ами хонданатон медӣ дарутон мерим ту парк. Нахо арусу партояд биёи бори реп кунӣ. Баъдан дард дар ютуб мухлис дафреб кунӣ. Ай Аббас сар мекунем. Салом алейк народ, салом бародаро, салом одамое ки салом одамои пишти экранда хуш омада кайдоваро. Ба пеш қадам задам то ки сайда кунам шикор. Риски калон кади пазам ба дасти худаш чамон таидор. Ихимчамиён, ихимчамиён ирӯз батл омада барои победа. Ба ин овози дрелмонанду дреб да ту запретай. Ман версус кардан набудам, рости гап, ба кайсен шоидаи гуфтам, просто минус намехонам, мерам дальше. Не ки ё чун чи гуфта история кай чун чи ахорат карда, бо батл шадим, ай оила задиват карда. Мисол мейлам бародар, ай бат. Барои версус намерам. Лотоно мегирам, мегӣ муаллимашон дар кӯдакиш дарош мактуб задагӣ. Якте репша гӯш кардам, ғарибӣ дар дадом задӣ. Мо баъди чанд та ғарибӣ ман тура ёд кардам. Ин хамилон бало, оли пурсиш мега ака ба худо шоу кардам. Короче, ҳар се туда ко пафкусихтон се минус овардагитон. Як минус аво, як минус бана гошта. Я, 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 я. Даст берем, акай беруз. Раҳмат акай омадӣ. Акай шуд, шуд. Я. Тайёриём напурс, тайёриём фулай. Шуморо ҳаму кароли рептон, яъне ҳаму МСтон қилай. Бо хилдҳоли уср, бо хилдҳоли уср. Шумо ягон реп карда наметавонед, ғайри репои бутури муср. Майрам мебурам ирӯзаш дар ира бигем бигирад дамша. Чизои соз мегӯм, идоф гап намезанам бисёри бад. Вақте ман гап задестам, буд агар бишашудо. Дар трекош мега ки салом ӯзбек. Тия барои чи дар бати 2020 рафт надодам? Хапай. Дар трекш мега ки ман дар бати 2020 рафт надодам ба хотире ки як сол бидам майда раҳм надодам. Хушбахтона тара раҳм надодан, агар малалет гуфта тар кардам медохтам. Ту моро кӯдак мегӯй, не ки ҳамин кӯдакҳо тара кам. Қадри ту дасткарфест, қадри тара кам. Вақте ки хезе даромаданӣ будӣ, мегуфтӣ ки хезе зура. Фаҳмидӣ ки тура намегиранд, гуфтӣ ман кардамшон цензура. И ами и фақир орзуи хезе даромадан доштаги фақир. Не ки ранги ҳамаи орзу кардиё стресс тарс дагирифтанаш ахир. Касе соҳаи маро расид, дар чемодан ман борш кам. Сиди мере ман дига шикастан наметавонам, барое ки заборш кам. Ин бачаам бисёр тамошо карда кинои ҳиндира, баъд хеча ҳис карда шору хам. Ие чай зазора, шора хай. Охи беномусра мегӯм бовар намекунозӣ. Реп шуда мегӯяд ки ман ай ватанам безорам, барои мара ғарибӣ зура. Ман мухлиси реп, ай даврои чунга чанга, ма одаме ки дар рига бардоштам буди чанга таърифе ки ай умра намондай арчам, ай ягон вақт одам нестам қадди май талбачам. Ибу сафеда ҷим задай ё ки ҷими, туя саломатӣ соз ё камтар ҷиддими. Алимча мебурданат сумзанӣ, бота қадди любой кас бошта желанӣ, мо аява арӯздор будем, ту то панҷ ба як занӣ. Телпак қозияпо Мақсад кара ма фаҳмидам. Ту худат гуфтӣ ки бо гуфтагӣ ки дар Лига Батли 2021 ҷо мерай дар сари тахт. Ман тура ёрдам медем ки ба хостат бирасӣ. Ина ина мегам тахт. Мешинӣ? Шиштанӣ бошӣ изо накаш бишин мебаронад то финала. И МС Шлабенси вақте якум бор саҳна баромад микрофона доданаш хиёлш ки давонгай. Батл дигар надорам фоида, главное батлошон бошад фоида. Дай пойн ҳар дихамон ина мебоида. То омадам батл нишон ки ти ту бойда. Пантото пакрихами як дар кризис. Реби тоҷикӣ куна алиш кардам ба бизнес. Ошиқӣ дар назари ё лирикай ва гуфти ё реп дар бизикияй. Наметони ина мегуфт мара бурида. Давшай лигаи музеям ҳама ҳаста чай дар дил мекер. Ирӯзик мераки хона кам задагиайта. Накобиям. Ман тура доказат мекунам ки рӯзе аз рӯзҳо пеши ошиқи Стёпадан мешай нахир. Мисоли оддӣ Карлеона каҷони амина буд. Не ки рӯзи батл нишон дод ки статус болотар буда якашда. Ту хилми Стёпана намебурод даже як қатрашда. Шумо ягон тад обрӯ надорем, обрӯтона пойни Стёпа. Ира гуфтам дар Питер бра кати Лео батл дорӣ. Ман намерам очае гуфтад нагла бори машка. Ҳеҷ кор намекунам, ман тура надестам дафшозу. Гӯш кун, ин ду минусро ки ман ҳамин хонда, ман ин минусро дорам, не ки боз нишон метавон чи ҳастӣ. Як минус омад. Намехеза як качат кунем каса. Ака сету бишин. И нашотро мисли просто барои вақта давомда накардем бро. Е, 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 а, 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 е, е, е. Мара дигар ту остановися, чака плечо остановися. Дар ҷо батл ҳасти натиҷо, олега промизоре ана биҷа исо риско. Ки маҷа палубе пут мети бой риско. Не палубе да пан не бурод, ту пояй пушти реп намеша ҳеҷ вақт ту бой. Бой мети адокати як колани ту бой бурод. Запара, бихезона мушкетона и запара. Даре талант надори, додан таланти ту зур фақат надодам. Баробари хондам мешай кай балон. Бода таланти ту кардагием ки микай балон. Фаҳмидия ки дар ҳаққа пӯши зур дами мебари пӯши. бура хесте зидима ман тирамо ба урам ҳама тақатон одам мефаҳмад чи ҳастӣ чаро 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 эй маро мегетина сафитане майгатила дидист ки чиро мегам э гатила иқа одам меомадаги мада қуввати дил кани мада рӯти чуво диди фу репер мегира буихам омади ба сари бала мегади ба сари хам я пишти папеда бисёр дамичи маро бетонедаре буикро дамичи манакшаи ибада кашида мода кичите инҷо бебурӯям буда Димо мезанам гирито сухано мезанам тока вақте ки мехели реперо меданам дида мегирам ок вале бо мемонӣ назар инҷа мегирду базар чизе ки кардама ура терама хуҷа мекунам мегрезам азар хиткати бераи пацану пача дорад роли худаш хит накардаи даки ҷои ҷанг дорад баробари ҳар як задану ражан дорад бада басай вақти хондану талпака чак дорад. Акидаем минус берем нашод ти областнауат ҳами лига маҷбурӣ тракагиандафа дай майдон да майдони нафар дута фаворит қати мондан тиразанава вай ҳариф мабудам лисша то зираш надорум кай мерорад ҳисша неке вай накарда гирмакша боз гуфта ки бояд бигани макша. Ассалому алейкум, алейкум салам. Омад омад бату басари як масала бурагалига бигирум ман титул значит ирӯз мекунам матраки ки толи дигар толи пулроди беспокои фикр наки ки алои ба о мекушим оли ирам мегам пажарни ки шари хам неки ранг бешикасту бачари хам дар сабр ҳамира ёре мегам мега ҷобиди вақте лоага тифи ишт мекан. Я дар сар гапи истина нахели наша вақте мезанаи бистина маърака хонданам дар минус чорчи ман мешинам на тахти чепи ман каролам дама барои чӣ барои ки бояд зидама хонданам дар минус чорчи ман мешинам на тахти чепи ман каролам дама барои чӣ барои ки бояд зидама ман кучикум зидам Рави стилата надидай, надидай Барои чӣ барои ки надидай, надидай. Ҳайвонои ҷангала шашлӣ кардем, имрӯз айхитои ба сармон омадиям. Ӯ дофу шери ӯ дофу шери зиқа задем, и доф хестай апиш омада и модаше. Майдони батл биромаде хондестай и модаше. И ҳаёта хабаркашай агар не и биз нест. Я совет метун додарҷон, ай батл фоида намебини, худаш тора бику бизнес. Ио ишт меган шатаги зиндаги рамусотен капоту баги ҳава нака кас нагуне мехоҳи реп бихом чизи бамате тра нагуфтам ки фақат ишқ ишқ рафт мияригариш буну бану даст ба дасти миаво дахонаму ман. Медонӣ ту буи браво, ман баре касалам, надорам даво, барои амери бахида метр даво. Пардон, дасто дасти миаво, дахлам мегӯям, медонӣ ту. Чизои созкардиягон қадам засифат фарқишон наҷай ки бугун гапои ҳақиқат правилай бату батра раисмай засифат меҳарумида мекунтига диречига. Агар ту ҳамин бизнеса бикунӣ, агар ту ҳамин бизнеса бикунӣ, ягон сурасход намекунӣ, ҳама мекунад таъриф. Медонӣ чӣ бизнес? Ту ба ин мӯи сарат метавонӣ қатъи мухарако бирай бикунӣ доду гириф. Барое ки ай мӯи сари ту парикои девона девона мешава, оли даам камера бо трабина мега, блин, мӯи сари лео на мешава. Мактабинал розумава, паласи ягава, накача красовки пола пола дар то расава, тарафи ту ҳарака доруда дасти ростутава, алло, нагофтаёра мода дар корай давар, бигиди бода бододи ҷода боди, дидам мадита козари даста, тагирим канда дишода дода гандаги, ма байни омад, кадоми омад накунам барои табоба, ҳей, бич, мушакати ароба, репа тоза тоза накунам переза гуска, гандаги ганда, ту чӣ панда боде оскар, бода оста, бода оста, чизи диди ароба. Эҳсосот буд ва чӣ атмосфера буд ва чӣ тавсия дода метавонӣ ба батлеро? Салом алайкум ба ҳама. Ки тавсия, чӣ тавсия метавонам? Нашида ба мақоми нарасидам чӣ тавсия бутам, просто ҳамин ҷиддӣ тербидан накардам масалан. Ман мехоҳам яда бо айзо накарда баромада баромад кардагим медонам чӣ хелияй. Мақсад ӯ қасоз нагзашт некам. В общем, да.